Салом алейкум бачаҳо. Мана имрӯз мо хонаро рафта мебинем. Хонаи якҳуҷрагӣ. Инҷа one bedroom мегӯд. One bedroom рафта мебинем. Нархаша, ремонташа ҳамаша рафта мебинем. Вали дальше гап мезанем. Рафтем. Инҷо ба якхонагӣ 1500 баъд 3 моҳ 4 моҳ пеш аз пулашо мегирад. Пеш барои он ки пулаш дода метавонӣ наметавонӣ. Ина бин кран. Диди ҳозир вая мошина медорад вай занаки сиёҳ. Кран инҷа мебардорад вая. Hello. Good. Ҳама ҷо уважение ҳаст. Ин гӯяд ки ҳама любой ҷо равед. Сэр, мистер. Як баданат ба як ғурури тоҷикӣ вай мешавад. пайдо мешавад. Як замон фикр карда чашмои пушта неужели тоҷикам мистер мешудасти гуфта ҳайрон шудам худамам. озодӣ мегӯяд ки озодӣ. Ана гулбоғи ба боғ, ана хонам бечароғ, ана свет натиян, ана мешавад пажар. Ана гулбоғи ба боғ, ана хонам бечароғ. чорум этаж гуфта буд. Рафтем. ана омадем. ана ин хона. марҳамат. медароем. бетон. хонаи нав ремонт шудагӣ. ана якхонагӣ one bedroom мегӯяд. инҷа ина нархаш ҳозир усудагиш 1500. 1500 доллар. Мана размероша бинетон. 6 ба 3.5. бо унҷаош қариб 28 квадрат мешавад. инҷа худаш 28 квадрат. Дальше мерем. инҷа спальня дорад. спальня. Мана марҳамат. спальням 3 ба 4. 3 ба 4. инҷа клозет мегӯяд. шкаф барои чизмонӣ. ин хеле ҳама ҷои Америка ин хеле. бо ин хеле вайш аст. инҷа кухня бачаҳо. кухня ина кабинет мегӯяд. инҷа в Америка кабинет. кухня короче российский. ин тихибаёи нав. фақат General Electric компания метиҳад. мана бовар накунед нав. оли нав. холодильник, газ ҳамаш сос. мана инҷа оинаҳо барои занҳо. занҳо оинаи мештагӣ бошад. ин тарафша мешавад, он тарафша чӣ хел мешавад. он тарафша просто мебардорӣ камтар. мекушоӣ. марҳамат. шута мегирӣ. шута ки шудӣ бо мепӯшӣ. тамом. инҷа бо батарея барои гармии хона. инҷа худат маҳкам кунӣ мешавад. дальше мерем ванна. марҳамат. ванна. унитаз. ин вай отопление. рафтем. ин бачаҳо нархи
این خانه $1,500. там свет $50 як мага расход мешавад бо газ шуд 1600 ҳар моҳ мана ки бошад. ин поле бин нишонте нав плиткаи нав. мана бачаҳо метавонитон инҷа дусе каси снимат кунад барои он ки қиматӣ кунад 1,500 1600 як оилава қимат бошад. ду кас метавонад унҷа зиндагӣ кунад спальнява, як ду кас инҷа бемало 4 кас ана 1600 тақсим мекунад. ҳали нормально дарои инам ҳами хеле қулф марҳамат. мана инҷа клозет шкаф. инҷа шкаф ҳамашон хеле строен. ин домофон, свет, бетон кухня нишон медиҳам. инҷа ошхона. инҷа аввал хона сал калонтар. инҷа ошхона, холодильник, марҳамат, газ. инҷа бо посудомойка доштааст. посудомойка, кран. ин ношта мешӯӣ. ин шкафчаҳо. ин пожарни вай. вақте ки сӯхтор ягон пожар мажар шавад, сигнал шавад, ин худаш автоматически об мечошад. ин жалюзиҳо. инҷа ҳама ҷо хеле жалюзи. марҳамат. хона бисёр калон. инҷа як комнати калон. инҷа бош шкаф дорад. инҷа ванна. инҷа америкава ҳамаш ҳами хел баъзе ҷош би шлангаш ҷудо мешаду. душаш як бора қӯй шудагӣ болаш. инҷа отопление. инҷа медорем спальня. спальня кроват там доштааст. инҷа хеле барҳаво, се та оина дорад. внутренний двор. инҷа бо як клозет дорад. диванаш икея будааст. икея. мана ин пожарни сигнализатсия. если ягон сигарет каши, ягон бӯи дуд биёд, садо метиҳад. чӣ аст? мана ин хона. нархи хона ин $1800. имрӯза нарх ба Нью-Йорк ба. ин кухниш барҳаво. инҷа хӯрока мепазӣ. инҷа бемалол як семья мехӯрад. 1800. ин нақс. ин хел нарх нест. ин ҷӯраи ман буд ва ҳам вақти заниматсия мекунад хона кити. барои ҳамин хел нархҳо на самом деле нархҳо ин хел хонаҳо 2000 2200 меистад. тарзи хона иҷора гирифтан ин хел америкава. аз кӯча би хона снимат мекунам. даро инҷа ман пожалуйста хонаи гир намебарам. инҷа бисёр сложный. соҳибои хона бисёр хонаҳои бисёр дорад. метарсад. мумкин ту снимат мекунӣ 1-2 моҳ 3 моҳ 5 моҳ метӣ, баъд пулаша наметӣ. агар пулаша натӣ, туя ҳеҷ ки берун ба пешкар наметавонад. на политсия, ҳеҷ ки фақат через суд. ту медароӣ хона 6 моҳ пула натӣ, агар зиндаи кардан мегирӣ. ҳеҷ ки соҳиби хона ақалла замока алиш намекунад, света бурида наметавонад, газа кушта наметавонад. ҳаққаш нест.
соҳибои хона метарсад. Барои ҳамин кредитни история дар кор ҳар як вайба. Манам масалан ҳисоб кун, инҷа 1800 хай 2000 6 моҳ натегар 12000. Компания намехоҳад ки аз барои ту $12000 гум кунад бекор. Ион страховка мекунад. Агар пули вай набошад, мумкин баъзе хонаҳо аз 6 моҳ то 1 сол пули хона мегирад. Масалан $1800 бошад, зар мезани 10 моҳа $18000, $20000 агар тиягад марҳамат договор подписат мекунад. 6 моҳ неки обязательно ҳаст. 6 моҳ агар пули период тиягар хай ин пулаш дода метавонистаст. Вай пул меистад. Лекин бо ту дода кам соф мекунӣ. Молио манам ҳамин хел карда будам. Ман 4 моҳашо спурдам бо плюс ҳаққи агентство мегӯд лорд ва ҳамин чи ҳамуно спурдам. Всё возможно мегӯд ки Америка страна возможность. Пул бисёр, фақат кале кор фармудан дар кор. Свет ва газ счётчик кати. Ин хел рафта вай не просто телефонат бы мебиёд, адрес почтат бы письмо мебиёд ҳар моҳ. Ам счётчик подвалаш ба счётчик аст. Показания ини Россия, ини Тоҷикистон бо инҷа счётчик нест дар хона. Ҳамаш подвал ба. Бо инҷа бо телефонам $50, интернетам $50-60. Ҳамин хай не будем о грустном мегӯд ку ҳамаш нал мешавад. Главни хонаи театр. Ana gulbog'i ba bog', ana dildog'i ba dog', ana svet nadihan, ana khonam becharo. Ana gulbog'i ba bog', ana dildog'i ba dog', ana svet nadihan, ana khonam becharo. Ana suzona dagar, ana nishana ana gulbog'. ҳаво гар. Бассейн рафтудиам, якҷо бассейн ёфтам. $40 як моҳ ба. Миён камтар дард дорад. Барои ми духтуро микрофони руска студиям аз шамол. Духтуро айтен кардан. Бассейн. Ин дӯстон. Кӯчаҳо пеши светофор ба ин хеле ваймондагӣ. Файр, пожарный. Мекушӣ, зер мекунӣ. Агар як онҷо пожар шавад, инаш полис. Мекушӣ, зер мекунӣ. Сразу 1 дақиқа мебиёд. 9-1 намаю. 011 служба спасения. Ана дӯстон, ин телефон, таксофон мебардорӣ 25 цент 3 минуташ. Кстати, инҷа обратно занг зада мешавад. То есть номераш ҳамин стойкая. Я он кас обратно ту инҷа занг мезанад. Киноонда мебинӣ ку инҷа ҷаранг мекунад, баъд гирифта гап мезанӣ. Мана инҷа як чизе нагуфтиям. Ин хонаҳо ҳамаш ғиштин рӯш. Перекритияш мобайни ва ё плита цемент не. ҳамаш тахтагин. 100 сол шудагӣ ин хонаҳо. Ин гирду атрофа ҳама ин хонаҳо зиёда аз 100 сол шудагӣ. Мана ин бо аз ин ҳар бучак баъз гуфтам ку. Инҷа масъалаи ин хел прописка регистратсия кунӣ нест. Барои ки агар ту хонаи снимат кунӣ, автоматически ин бил мегӯяд вай мебиёд шот. Вай ба пули газа, пули света метӣ ку. Ҳам номи тува квитансия мебиёд ҳар моҳ. ҳамуно спурдан мегирӣ, ҳамун уже як бор спурӣ, уже вай мешавад. Как бы прописка ҳамон. Медонад ки ҳамин инсон аз ҳаминҷа пул достост, значит ҳаминҷа ин зиндагӣ дорад гуфта вай мекунад. Барои ҳамин гапи ин хел прописка вай нест. Хонаи снимат кардӣ, фарқаш не. Далчи жид карда мегардӣ. Ки дӯстон, мана шумо скоро Нью-Йорк омаданӣ бошед ё ки
allakay дар Нью-Йорк бошед, метавонед инҷа газета ҳаст, газетаҳои русӣ ва нести, Русрек, русские реклама, бо як дусе сайтҳои ман менависам. Метавонед онҷа бинед хонаи ковед. аввалаш ба ҳамаро қиин мешавад, барои ҳамин комната сниматкунӣ ҳам мешавад. комната ҳозир қимат шуда ки $800 ё $1000. ду каса се каса сниматкунӣ арзон мешавад. но ё ки хостел, хостел ин хел мери ҳаминҷа хоб мекунӣ, фақат хоб мекунӣ. $30 як рӯзаш $30. $30 мери хоб мери, фақат то хона ёфтаната. баъд меёвӣ.